алло. Алло, салом дадаш. лабаю чаш. охир дуруст чи дар хонаи чиз нест? Кай хӯрока харид када миёрем? занакҷон медонӣ ку чанд рӯз боз мошин вайрон буд. худо хоҳад кор баромадем бегонӣ харид карда меорем. хуб майлаш. ба тарабхонаи лабиринт. О ҷон. Алло, учаҷон. Лаба бачаҷон. Кай мебиёед? Мо гуруснаем. ҳозир мебиём. ҳозир ҳар чизакой ба маззат мебиёрам. кӯдакота партофта дар шаб тарабхона куҷо меравӣ? салом алейкум. мебахшед шуморо мумкин аст? як дақиқа духтаро. ҷабён ва қаттӣ гап дорам. чӣ намуди рафтораи? шумо инсоф доред? боре дар фикри шумо будани мо дар ҳаёти шумо мерасад ки фарзанд доред, хонаву дар доред. ғами маро не, ғами фарзандонатонро хӯред. дар хона нони хӯрда надорем. шумо бошед дар ин ҷо маишат карда шиштед. ҳайфи нангу номуси мардӣ. ба ту барид мард. замоно дароз шида шин мошинда. зани беақл, ба ту ки иҷозат дод ки аз хона берун бароӣ? ту инҷа мара шармандакунӣ омадӣ? гумшат аз хона. ҳоли ман миём ба қаттӣ гап мезанам. худоё ба ман сабр деҳ. падари фарзандонамро аз роҳи бад баргардон. ташаккури зиёд акаҷон. ростӣ ман пул надорам. ҳамин ангуштаринамро гиред, фурӯшед, аз ҳамин роҳкироро гиред. апаҷон бовар мекунед вақте ки шумо гуфтед ба тарабхона ҳайкун фарзанди шумо занг зад гуфтан гуруснаём, бовар мекунед ман нисбати шумо дигар хел занг гумон кардам. лекин дар ҳақиқат чизҳоеро дар ҳаёт вомехӯрӣ ки ҳеҷ вақт дар интизораш нестӣ. ба ман ягон чиз лозим нест. ангуштаринатон ба худатон насиб кунад апаҷон. инҳоро гиред. не намегирам. не намегирам. ман шумо маро ҳамчун додаратон қабул кунед. инҳо барои ҷиянако аз номи мо. не намегирам. апаҷон гирем. акаҷон хизматҳои шуморо ман чӣ хел бармегардонам? апаҷон шумо ягон чиз иқ нашавед. чӣ хизмате шид ба ширкати 3-8 занг занед. сомон таксӣ дар хизмати шумост. дар хона ҳечӣ набуд. дасти холӣ омадем ки дар ғурури занак мемонем. дар ассалом дадаш. ассалом. ман хӯрок омода карда истодам. дастоятонро шӯед биёед.
асалчаи ма иқа духтари баҳнараи падару модараш дар раҳмат. дадаҷонаш, шумо ҳайрон нашавед. ҳозир ман ба шумо ҳамаашро мефаҳмонам. бачаҷон, молодец. Шербача. дадаш, як ҳамсояи соҳибкорамон ба ҳамаи ҳамсоё хайрия равон кардааст. орд, гӯшт, рӯған. ина хурда истодаед ку. занакҷон як чизро аз ёдат набар. чиро? як додӣ худованд 10 метиҳад. мо ҳама вақт дуо мекунем ки ҳар кас ки хайрхоҳад худованд давлатчи аида зиёд кунад. Омин. Амин. Nerede şey rapor var o da. Kenya dakika. Mada pizza فرستای. خانم در اون پیتزا میشه میگه. ما نمیتونیم. اگر در کار شوم ما برای تایمز مستورا میرم. یه پیتزا جون داره. برادر یه دقیقه. ما پیتزا میگیریم. خدایا پدری فرزندانم را از راه بد برگردان. سومانی روزکی گوش بگیرش مورد سومانی اگر در کار شوم ما برای تایمز مستورا میرم. غمی مرا نه، غمی فرزندانتان را خورید. мард на он аст ки тамоми дорояашро барои айшу ишрат сарф мекунад. марди ҳақиқӣ он аст ки тамоми дорояашро барои оилааш сарф мекунад.